Ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз мехоҳам барои шумо канали Мама Осияра шинос кунам. Рости гап, ҳар як канале ки ман барои шумо шинос мекунам, ҳамаи ҳамё ба як рӯзи умед канал кушодагиянд. Ба он рӯзе ки мақсад ягон маблағе ба даст биёранд, ба ман муроҷиат мекунанд. Ман негуфта наметавонам, мехоҳам ки кӯмаки худам ба ҳар як таҳиё бираса ва аз шумо низ ҳамчунин барое ки савоб мераса, мақсад ягон мушкилишон осон мешавад. иншоаллоҳ ки дӯстони азиз, духтар чени май бигем таваллудш навода будай, дута фарзанд доранд, намедонам дар як шаҳри Россия зиндагӣ мекунанд ки 6 моҳ рӯз будай, 6 моҳ шаб. Мега аз ҳамин сабаб бениҳоят зиқ шудам. Бисёр шабона дарозай зиқи бисёр кашидам. барои ҳамиқа канал кушодам. хоҳиш мекунам ки дар каналшон омада подписатсия кунед. силкаи каналш дар якум комментария закрепит карда мешавад. ҳатман иҷо омадем. лаби об буда, рости як дута занак буд тамом. иҷа ҷои обозӣ несте, лекин занакҳо ки кӯдакошон кати обозӣ доштанд, ман ҳам кӯдакома иҷозати обозӣ додам. иҷа лодка одамора бурда мебиёра, лекин ҳама ҳами омада овда даромадау буромадестиян. кӯдакакошон кати мардона нестай, ягон марди бегона нестай. мақсад бигем ки белибос бошад, иҷа обозӣ кадеста бошад. Не, фақат як дута занак буд. баъд марам омадам. рости гап, тамошобинони азиз, да ҳамаи ҳамин навор ма гав задагӣ будам. бениҳоят кӯдакора хирсандишона, гапҳои хушона ҳамаша ба навор гирифта будам. видеора монтаж карда дар ютуб партофтум. жалба омад дар вақте ки дар намиҷа як микрофони калон, да як музикаи англисӣ мехонд. ай ҳамун музика авторский права омад. ай сар ина видео ма монтаж кардестам. овозора киштам. каме мехостум дар саволои шумо ҷавоб диҳам. барои гуфтем ки шумо наметарсен, и қараҳи дура рафтен. Не, наметарсам. омӯхта шудагиам. куҷое бирам, ман худам тоқа ба ҳамин фарзандо мерам. чӣ хеле ки бо шумо дар наворҳо мебинен. барои Фотимаҷона пурсидан 1 сола ва 8 моҳа. ҳамиқа хулоса 13 сентябрда 2 сола мешавад. бо якчандта савол шуд ки мо сафар дорем, дар ҳаққи мо дуогӯ бошен. худованд касоне ки сафар доранд сафарҳошона бехатар бигардона. касоне ки беморанд ба бемориҳошон шифои комил талаб дорем. касоне ки дар ҳабсанд худованд озодшон бигардона. касоне ки бехонаанд соҳиби хонашон бигардона. касоне ки бефарзанданд худо илоҳи нам серфарзандшон бигардона. худованд ҳар як паршикастара ба бахти худаш хушбахт бигардона. аз он ҷумла моро низ худованд ҳар яки моро ба орзу мақсадҳои некамон албатта бирасона. фарзандои моро ба роҳи рост, хизматгорӣ дар роҳи ислом бигардона. худованд ба ҳар касе ки фарзанд метиҳа бо 4 шукли дуруст албатта ки битиҳа. шумо низ дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. иншоаллоҳ ки мо низ ба дуоҳои шумо муҳтоҷ ҳастем. ҳар яки мо бояд дар ҳаққи якдигар дуо кунем. албатта худованд ҳар як каса дуоҳоша ба даргоҳаш албатта ки қабул мегардонад. тамошобинони азиз, то охири навор бо мо бимонед. раҳмат барои комментариҳои бисёр хубтон. дар ҳаққи мо бисёр суханҳои нек менависен. ва бо чӣ гуфтанӣ ҳастам ки касоне ки подписатсия кардагӣ нестен, дар канали мо ҳатман подписатсия кунен. ва ҳангоме ки ҳамин видеоро мебинен ҳатман лайкҳои худтона дариғ надорен. албатта ки бепул аст. пешакӣ ба ҳамаи шумо раҳмат барои дастгириҳотон ки рекламаҳоро дар наворҳои мо дастгирӣ мекунед. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. тамошобинони азиз, ба шумоён тамошои хубро таманно дорам.
дар инҷа Фотимаҷон гиш намонда либосаша Алишка пӯшондум. Як либос бурдагӣ будам. Дар инҷам хеле духтаракҳои школьник бигем далавакҳои обӯзӣ када окати нағма када штиян. Фотимаҷона дар инҷа машқ камша сер кардам. Ба якта кенгуруи хеле хафак дар коляскаш мондагӣ будам. Ҳавая дар болои ҳамин пилёнкаш монда. Дар ҳаминҷа камтар хоб кардамша, барои ки ҳози соат дар инҷа як 4 буд, ҳамихе буд. Гуфтам ки то бега камтар сари хобша бигира, барои ки сари барои автобус барвақт хестагӣ будем. Муҳаммад Мустафо бошанд овбозӣ доранд. Сета кӯдаке ки дига чани худшон омада дар мулави об. 6 тиян хокбозиву лойбозӣ када. Мо дар инҷа айдургӣ тамошо дорем шуна. дар ин наздикӣ инҷа ба фикрам аэропорта беҳад бисёр самолётҳо гузаштанд. дӯстони азиз, дар инҷа аллакай ман кӯдакҳоро гирифтам. Бугун беҳад раҳи пиёдароҳат дошта. Телефони шавҳарам киштагӣ буд. омадам такси файрод кардам. Дар такси шиштем ҳози хонаи якта ҷиянам рафтестам. ҷияни акай раднои ман акама. духтараш дар инҷа зиндагонӣ мекунад. ҳози хонаи мо меҳмонӣ рафтестем. Аллакай мо инҷа ҳози бегаштагиай, намози аср гузаштагиай. Фотимчик. инҷа мо аллакай омадем чой хӯрдем. Дар хонаи ҷиянам гуфтем ҳоли барвақтаракай ба намози шома кӯдакҳоро бирем камтар дар берун бозӣ кунанд. Чей сок? Не знаю, вот тут лежала. Не взял, иди бью. Молодец. Ши. Фатима. Пока. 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 5. Тут вся. 6. 7. Фатима. Привет. То охира дили бачам нашидай хоҳаршавои бутия. Доча, нельзя. Муҳаммад нахалта. ассалому алайкум дӯстони азиз. ин рӯзи дигаре мо шав истодем. инҷа биромадем магазини лента рафтестем. Мустафо нельзя. Нақаб. Магазине лента мирем барои Фотимаро соска бигирам. Соскаҳош зардан силиконовые мехоҳам бигирам. Сафед. Фотимаро дар хона хоб кардем, дар хонаи ҷиянам ба биромадем. ина кашоҳое ки Фотима мехӯрад. Сейчас подожди. Ана мехали кашоҳо Фотима мехӯрад. У хлопа нест бачам, у вая молоко. Рафтем хлопья до другое место. Ҳамаи соскаҳо ай нолай. Майдака. Ёда Фотима намешаванд.
Хазбу тамошо мекунем исусуна. Красота. Хавли мода як там хали боша. Ну-ка посиди, я посмотрю. Купим. Купим. Рафтем бача. Купим. иҷа мо буромадем бегони рӯза такси фарёд кардам ҳози вай мерем вокзал мерем электричкада иншоалло ки сафар ба сӯи хона. раҳмат барои дуоҳотон ба мо бо абратна ба сӯи хона роҳи сафед. комментариҳои навори рӯзи гузаштаро ҳамаша хондум. иншоалло ҳози бо рафтам да электричка бишинам бо камтар бо барои шуморо навор мекунам. мо шиштем дӯстони азиз да электричка соҳу саломат беҳад электричка одам беҳад пир бигем ба зур ҷой ёфтему шиштем. дугонама гуфтагим ки биё ай вокзали хидмон биги мегирама. дӯстони азиз ина соат ним такам наҳи бегаҳай мо расидем дар хона. чихеле диден дугонам гирифтагмона ай вокзал. ман хостам лентае ки дромадам чанд намуд форма дидам рости маблағам камӣ кард. круглиро обратно бурда мондам. инами чорхунҷаро барои бисквитни торт гирифтам калонтарак круглията доштам гуфтам ҳозираш да кифояй. дар хонаи мо дар оилаи мо мустафо ҳамихелира хушрӯ хурдестай якм бода ҳаётчон. баъд якта дег гирифтам. хеле абад мехостам ами дего якта бигирам. барои ширпазак надоштам. яхе вақто ширам мечаспид месухтак. хулоса ай ҳами 2000 чанд қабдай скидка кати намедонам 1600 сум ғалтид ҳами қағалтид кати кришкаш истифода мебарем ака иншоалло намедонам аколи чи хали дегай. як тайми гирифтам. баъд тай дига айнай халиё барои ҳами аз волаи сардастакӣ мегирифт кати кришкача кошон дони да комплектш дромад 200 сумда намефамида кати кришкош. хай бокам хали майдачада гирифтам фатимада каша гирифтам сокпо гирифтам инам хали. Фатима пока усбе пока Фатима пока Фатима пока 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 бгу Фатима. Нравится ей? Нравится? Что послезавтра такое? Послезавтра чуть-чуть бачам осталось 2 такой купим. Мама не знает, где. Послезавтра это, наверное, через 7 лет. Сама убежала. Она покатает. Только надо быстро, пока зарядка не села. Ну, где? Ты? Ты тут? Она говорит, а я? Пока. Пока, Бугу. Пика. Фатима, пока, Бугу. Пока, Бугу. Пока, Бугу. Пока. Ага. Еще раз. Пока. Привет, Бугакбу. Привет.
Мошалла. Иди бьё поточься назана. Все, пойдемте домой. خلاصا سر دهنی کودکو را شستم نماز شام شد زنگ زدم خلوپیا تیار کو گفتن کودکو دویدکده رفتم شیر آوردم 3 لیتر شیر تمام تماشابینان عزیز این رحمت که تا آخر با ما بودید در اینجا با شما خداحافظی میکنم همتون در خیر در پناه الله مهربان